HP. Марозием ба дарди беохир агар ту бе дарди ба ашкои беихтиёром агар хирсанди ба дурид ки ба марг мекуна наздиктарам марозием бигзор бе ту як шава гуру бистарам ҳама ғами дунёи мас шодиҳо шайти фиғону нолаҳош насибам хандаҳо шайти намехом гарде раса ба тори мӯи сарат хушбахти худо аидам бо куна хушбахтарат ту хиёна не фақат дига кади интихоб таи хазони орзуҳом худо бини орзуҳота бигзор ҳеҷ вақт рақибам накуна ноумеду дай шаби висол то рӯзи марг нафас нагира бету умрима ба васфи ишқи ту нимшидем бераҳм бахтит мехомай киртаи арӯси да сафедтарам сад бори дига агар помони рӯи дилам оҳи сард накашам он реза ашкои хунинам барои ки ай решаи меҳ намерӯям нафрат назери хоки сард назери бори ҳасрат қасам дуои бадат намекунам ҳаргиз ваъда метум ай зиндагӣ дур мешам худо ҳофиз асари ним навиштаи ма худо ҳофиз ним шайтон ним фариштаи ма худо ҳофиз чашида себи сирхи заҳролуди ҳаваса ба дастои худат сариштаи ма худо ҳофиз асари ним навиштаи ма худо ҳофиз ним шайтон ним фариштаи ма худо ҳофиз чашида себи сирхи заҳролуди ҳаваса ба дастои худат сариштаи ма худо ҳофиз мумкин барои ту осон буд гуфтан алвидо барои ман мисле ки ҷон айтан мешид ҷидо фаромӯш карданта мумкине аниқ мегум ай пеши чашми дур шида ҳаётам рафтум берун ҳама ҳастима додум дар ҷавоб ту хам додим бугу ғайри тангдастӣ бо чӣ буд кам будим беҳтаре хости ай ошиқда беҳтаре ки ай туфа мехости ай дил туфаи қиматтаре чи ай беҳтар ай пули хизматит ё қалби бечора хонаи пур ай муҳаббат ё қасри иҷора ҳар рӯз беҳтаре ёфтан ва фикри ту чи ай фақат нагӯ ошиқӣ ки тан фурӯшӣ ай намехом пушаймонита не ки метарсум мешае сайди нафси дигаро ай ҳавасот сершай рӯзе баргашта дари мара кушода бар руд хонаи холӣ мебини ва торои анкабут асари ним навиштаи ма худо ҳофиз ним шайтон ним фариштаи ма худо ҳофиз чашида себи сирхи заҳролуди ҳаваса ба дастои худат сариштаи ма худо ҳофиз асари ним навиштаи ма худо ҳофиз ним шайтон ним фариштаи ма худо ҳофиз чашида себи сирхи заҳролуди ҳаваса ба дастои худат сариштаи ма худо ҳофиз